Мардум биё бача, телефона биё, любой моделиш ҳаста, Infinix саркараи то Redmi ша. Ҳама намуди поколенияш. Иҷози барои ки агар видео дида бошен, дина видео карда будем. Агар ҳам видео дида бошен, витрина телефон намонда буд, барои ки дина бардора омадан рӯзи ҷумъа буд, аксия буд, омадан ҳама телефонҳоро бурдан. Ва дар ҷози дар ин витрина якта Redmi Note 13 Pro як донаш мондаги буд. Ина бо патоки нав овардем, дӯстони азиз. Redmi я патоки нав овардем, дар ҷози ҷобаҷош кардагем, Redmi Note 13 Pro ро биёрда, што бигӯян ки аксияда ҳаст улиям. Биёем успеҳ кунем, бигирем бачаҳо. Ва берунаи вай ниё кунем дар иҷа ина овардем, дина Samsung худшон якта дута овардан саҳар барои ки бо клиентҳо иштиро бигиранд. Дар витрина ҷо кардем, ина поёнда муҷаллака телефонҳо нест, иҷадам телефон нест. Иҷа якта телефонҳо мондагӣ. Ана ки ниё кунем бардори азиз. Иҷа микс телефонай. Mix, яъне ки маънои вай дорад ки дар иҷа ҳам Redmi аст, ҳам Samsung, Tecno, Infinix, Poco ҳамаи моделҳо аст. Ана телефонҳое ки дар иҷа мондагим. Ассалому алайкум. Тага чӣ хел? Хубе? Саломатӣ мекунам. Назан хуш омадан. Гап неста. И тага патишкаи хунай. Ва ана дита моделе ки шумо дар иҷа дестед, и телефонҳо ростига бардоро. Рости гапа мегӯям. То мада арзонтар ғалтид, ма шуморо арзонтар метим, яъне ки скидка мекунам, аксия мекунам барои шуморо. Чикар ки медонед? То охири ҳамин моҳа, яъне ки то чанду моҳ мешавад 30 ноябри соли 2024 дар магазин мо ҳозираш дута модел аксия рафтеста. Якта модел мо мошад Redmi Note 13 Pro 856 свети сиёҳ, сабз ва свети фиолет аксия рафтеста ки нархиш дар магазин мо 22990 рубл буд, 21500 рубл шегай. 21500 рубл. Нархи телефон дар комплектиш бошад чихол, стекло, блок ҳама чӣ дорад. Ва метавонед ки канал гузарен, абзороша полни тамошо карданатон мумкин аст. Ва дуюм моделе ки имрӯз аксия сар додаем, ин телефони Honor X7B аст. дӯстони азиз ки телефони Honor X7B 8 ба 128 тагашай. Нархш дар магазин мо 14000 рубл буд. Нархш боша барои шумо 12990 рубл кардем. дӯстони азиз, бемаҳол омода харидорӣ карданатон мумкин аст. Ина марҳамат, ай ҳама свети багатиш, ин мехед свет дорад, свети сабз. Ва ина метавонед ки ина мисол бинен. Ина марҳамат, коркуниша, экранш бошад, бемаҳол диданатон мумкин аст, чӣ хел кор мекунад, чӣ хел кор намекунад. Ин телефон камераи асосииш бошад 108 мегапиксел аст. Дар комплектш бистра зарядка 35 ватта дорад. Ина дӯстони азиз, характеристикаша бинед. Дар комплектш бистра зарядка 35 ватта дорад, 6000 маш батарейка дорад. 6000 маш батарейка дорад ва телефона бемаҳол омода харидорӣ карданатон мумкин аст. Телефон официална масалан ай компанияи Honor 1 сол гарантия дорад дар магазини Realphone. Ва касе ки харидорӣ мекунад бемаҳол дар рақамҳои экранидагӣ муроҷиат кунед ва соҳиби ана хел телефонча шуданатон мумкин аст. Ва барои чӣ хеле ки аст, рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат мекунед ва оператор шумо дар оперативни ҷавоб медиҳад. Бо як бор дига пештар нишон додем, иҷа чӣ моделҳо ҳастанд. Инҳоро худоҳад оста абзорош мешавад. Баъд мебинед телефони Samsung Samsung A15 и камта коробкаш таржида уҷалака. Ира хоҳ кандако. Samsung A15 омад, патоки навш. Идита Samsung A06 таржида. Инҳоро хоҳ кунем ки телефонҳо масалан коробкаш таржида. Note Chill Pro, Note Chill Pro Plus ва як Note Chill Pro дига знака десена, знака чӣ нишон, знаки чӣ? BMW уже кай медонам ки знаки BMW, яъне ки бренди BMW қатъи бренд коллаборатсия кардаган. Ҳоли ира отдельно бо бачаҳо отабе хелш абзор мекунад, бо шумо нишон метиҳад, дар канал диданатон мумкин аст. Бемаҳол дар омада обуна шуда монед, штоби ки хеле видеои эксклюзивни чӣ мегӯям, видеое ки кам ёфта мешавад, чикор накунед? Патират накунед, гум накунед. Барои муроҷиат рақамҳо дар рӯи экран. Доставка боша ба Тоҷикистон дорем, ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон равон мекунем. Дар Россия бошен, агар Россиянам равон мекунем. Дар ҳама шаҳр, ба ҳама шаҳрҳош ва Москва да бошен, лекин агар ки магазин омода натонед, доставка то метротон равон мекунем. Магазини мо қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Бутырский, 4 хат, торговый центр Зеленый. Доставка то метро 300 рублай. Баз доставка агар ва метро дахурдорум, станция не метро 300 рублай. Доставка почта Россия ваян 300 рублай ҳозир ашда ва доставкаи дигаре боша ба Тоҷикистон ба самолёт равон мекунем, як рӯз то 3 рӯза мерасад. Нархи ваш боша дар масалан компания ки мо равон мекунем 700 рублай. Бемаҳол муроҷиат карданатон мумкин. Магазини Realphone дар хизмати шумо. Қайд шумо буд Умедҷон ва командаи Realphone. Ано гуфта намона бардори азиз, иҷа авиакасаи Real Avia монда ки шумо ма шуморо гап занам. Ма дар ҳар як видео гап мезанам барои ки бисёр бардор менависанд ки авиакаса ина бардори азиз, авиакасаи боваринок, авиакасаи Real Avia, авиакасаи Хумон, яъне ки бемаҳол бовар карда гирифтанатон мумкин аст. Рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран 925 371 0388. Рақамҳои авиакасиро бемаҳол муроҷиат мекунед. Доставка не масалан билетро ба ҳама нархи чӣ мегӯям, билетро дар компания доставкатон мекунад. Ва рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран ба ҳама самт билетҳо ҳаст. Рақамҳо дар WhatsApp нависед, билетҳоро ҷошда бигиред. Саломат бошед.